рӯза гирифтану намози таровеҳ нахондан чӣ ҳукм дорад? оё касе ки намози таровеҳ нахона рӯзаи гирифтагиш саҳеҳ мешавад ё на? оё гузоридани намози таровеҳ бар занҳо ҳам лозим аст ё на? хуб гӯш андозед. пеш аз ҳама бояд мо бидонем ки намози таровеҳ дар шариат чӣ ҳукм дорад. дар фатовои Дорулулуми Девбанд ба ҳаволаи фатовои Шомӣ ва фатовои Оламгирӣ омадааст ки гузоридани намози таровеҳ дар назди имом Абу Ҳанифа раҳматуллоҳи алайҳ суннати муаккада аст, ҳам бар занон ва ҳам бар мардон. яъне ҳам занон ва ҳам мардон бояд дар шабҳои рамазон намози таровеҳ бихонанд. на ин ки фақат мардон дар ҷамоати масҷид намози таровеҳ бихонанд. ҷамоати намози таровеҳ суннати муаккада алал кифоя аст. яъне як ҷамоати мардҳо агар дар масҷид намози таровеҳа бо ҷамоат адо карданд, аз зиммаи дигаро соқит мешавад. яъне агар як ҷамоати мардҳо дар масҷид намози таровеҳа ба ҷамоат гузориданд, ҷамоати дигар метавонанд ки дигарон дар хонаҳошон ё дар ҷойҳои дигар бе ягон ҷамоат намози таровеҳа бихонанд. маънои суннати муаккада алал кифоя ҳамин аст. як ҷамоати агар анҷом додан аз зиммаи дигаро соқит мешавад. аммо масъалаи ин ки касе намози таровеҳа нахона рӯзаш саҳеҳ мешавад ё на, албатта ки дар рӯзаи ӯ халал воқеъ намешавад. яъне рӯзаи ӯ саҳеҳ мешавад, фақат ба хотири тарки суннати муаккада гунаҳгор мешавад. валлоҳу аъламу биссавоб.